Ассалому алайкум, бародаро, салом ба ҳамаи подписчикои канали Автолайф. Бо шумо ва дар хизмати шумо ҳастам ман, Суҳроб. Хуш омадем ба канали мо, бародаро. Навора то охира тамошо кунед, дастгириро фаромӯш намекунем. Касое ки бори аввал дар канали мо ҳастанд, ҳатман обуна шавед, дар навор яктаи лайка бимонед. Лайк мондан ягон душворӣ нест, пул қатъиам нест. Ҳама каса лайкҳоро биҷиқен. Мегзарем ба тамошои видео. Ягон камбудӣ бошад, бинависонед, албатта ки мо ислоҳ мекунем. Саломат бошед. Ассалому алайкум, бародарҷон. Ин видео имрӯза иминой барои касалиҳои мардона ва занона мешавад. Мана, моҳи шарифи Рамазон дамо дар шумо скидка эълон мекунем барои хунукӣ, воспаление, простатит, мардонагиро ба қувват кардан, муҳлати ҳамхобаро зиёд кардан, бародарое ки бефарзанди танқисӣ мекашед, инчунин простатит, мужская сила ва цистит. Мана, ҳозир ин барои шахсоне ки дар вақти хобашон пешоб мекунанд, худашон хабардор намешаванд, зан, мард ва кӯдакони хурдсол ҳам мумкин аст хӯрдан. Ва инчунин мана кучала ҳаст барои касалиҳои бронхит, туберкулёз, ревматизм, буғумдард, арабский орех барои бефарзандон ки танқисӣ мекашанд, ва инчунин женский здоровье. Метавонед аз ширкати мо дастрас кунед. Лексуи АС 250, бародаро, солаш 2008, объём 2,5. Марамат тамошо мекунем, касоида маъқул мешавад, умра карам мемонам. Хуб спор кардагиам. Чор баллон нав. Тониров. Уҷа тонировкаш чанд хай? То майи 2023 ра. Хуб, старт-стоп будааст, автомат, кондиционер, обогрев, люк. Хуб, ҳама наворотш кор мекунам. Чанд сумака нархаш? Хуб, 100 000 мега яка, бо мега муомила дорад. Номро якара мемонам, занг мезанем, бештар маълумот мегирем. Номеро телефон абу ака: 918 19 22 72. Ане, Toyota Camry, Camry 2, соли 2011, объём мотор 2,5, Америка, бародарон. Задний камера, свеча хайхтон дидестен, чор баллони нав, салон шак мегирем, бинен. Даро электро. Автомат коробкаш. Люкам дора. Кондиционер кор мекунам. Хуб, нархира, бародарои, газам дора ку, бензини холиам чанд сумака? Хуб, 115 000, бо муомила дора. Номро якара мемонем: 947 47 47 61. Занг мезанем, бо бештар маълумот мегирем. Ассалому алайкум, бародаро, салом ба тамоми подписчикони канали Автолайф ва он бародароне ки айни ҳол моро тамошо доранд. Инҷо хеле ки шумо дида истодед, магазини автоаксессуари канали Автолайф кушода шидагиай, бародаро. Тамоми молҳои ороишира, мошинора дорем. Чехолтон дар кор мешавад, поликои оригинал, тамоми, бигем, ҳами чизе ки дар кораи мошинида, бигем, ҳастай, лампочкаҳои ксенон, дигару дигар чизое ки мошиноро, яъне, базеб мекунанд, ҳастай. Ҳатто доставка барои подписчикои канал, 90 фоизи тамошобинои мо аз Россия ки ҳастанд, шумо метавонед доставка кунед, доставка барои шуморо бепулай. Хулоса, номерои ма дар рӯи экран мешавад, метавонед дар Ватсап муроҷиат кунед. Боз як магазина хушу съёмка мекунем, метавонед чехолора бинед, палатка, дигар дигар молҳое ки барои шумо дар кор аст. Сечка, бародаро. 98 сол. Объем 2.4. Хоб, тамошо мекунем. Объемш 2.4 гуфта буд яка? 2.4 объемш, автомат. Коробка автомат, спорт, хоб. Кондиционер дора ака? Чорный салон, кондиционер, люк, ҳама тарафа. Хоб. Газ, бензин яка? О, газ, бензин. Газ, бензин. Коробка автомат, чорный салон, люк. Хоб, монитор. 70 та мега ака бо муомила мекунад хайтон. Номро ака? Номро 937 937 77 58. Марҳамат занг бизанед акада. Иншоаллоҳ бо хайтон савдо мекунам, мошинчаи беҳтарин. Тимни тайно гуфта намуна. Бародаро Corolla 2014. Мебинем. Хибша. Объем 2.4. Тамошо кунем бародаро. Маҳкама яка? Оҷия ҳуиш намекунӣ? Дарша. Хоб, салом шаяк мебинем. Хоб, электропакет, чорный салон, коробка автомат, монитор, кондиционер. Хоб, ҳама ҷиҳата мошинча тозай. Кипшам як мебинем. Шукрем бародаро. Мошина чанд та гуфтӣ оҷӣ? Мошина чанд та гуфтӣ? 170 та бо муомила мешава. Номро? Не, номрои барои мақсад клиентов. Номрои телефонтон чанд? 93 766 1951 1951. Марҳамат занг бизанед, бо муомила дорад. 1951. Opel Hatchback соли барориш 97 сол. Ҳуҷҷатош яксола тимни дора. 1.6 простой. Седан дай бародаро, бахшиш. Opel седан. 1.6 простой. Тамошош накардем. 38 митесу. 97 солон. Хоб, салон ша мебинем. Чорный салон. Хоб, коробка, механик, чехол. Ҳама тарафа. Чанд та гуфтеси акайра? 38 та гуфтеси, бо муомила дора. Номро 901 4 89. Марҳамат занг бизанем бардора, ҳақиқати муомила кунем. Opel Sedan. Lexus RX бародаро. Хоб, солш 2006, объёмаш 3,3. Кожный салон, электропакет. Мегирем. 115 000 мега ака, бо муомила дора. Варианти алишам аста, ба ягон мошини арзонтар болои сумтия. Электропакет, коробка автомат, задний камера, хоб, кондитсионер, люк ҳама тарафа. Номро барои тамос 919 29 96 95. Занг бизанед, акада муомила кунед, алишам мешавад.